Фариштаҳо ба назди Парвардигор ҳаминро арз карданд: наҳну нусаббиҳу биҳамдика ва нуқаддис лак. Фариштаҳо чӣ гуфтанд? Чунон ки дар фасли аввал пеш аз ин фасл дар ояи аввал зикр шуд. Мурод ай гуфт ки наҳну нусаббиҳу биҳамдика, аз эй Парвардигоро, мо тура тасбиҳ мегем, мо тура таҳлил мегем, мо тура ибодат мекунем, мо тура муқаддас медорем. Мурод ай ки мо тура тасбиҳу таҳлил мегем, ин одаме ки ту халқиш мекунӣ фақат бефармонӣ ва фасодкорӣ мекунад. Ҳамин сухана гуфтанд. Дар ҳадис ворид шуда ки осмон бар асари бори азамати садои махсус аз худ сар медиҳад. Ҳамин осмон бар асари бузургии Парвардигор ки бисёр Худои бузург аст, як садои махсуси худша сар медиҳад, як овоз ва ҷар ва ҷаир ҷаир мекунад, ҳамчуноне ки тахт аз бори сангин ки рӯи он гузошта шавад садои махсус медиҳад. Тахт як тахтара мегӯем, дар болош вақте ки бори вазмин намудиву раъкиш каи телаш каи ароба бошед се боша ҷириқу бриқ мена, анами хел аз бори вазмина ҳамин осмон ҳамин хел садо медиҳад. Ва барои осмон ҳақ аст ки чунин садое аз худ содир кунад. Худо гуфтааст барои ин осмон ман ҳақ дорам ки ҳамин садое аз худ бибарад, зеро ки вазни ҳайбат ва азамати илоҳӣ сахт ва сангин аст. Зеро ки вазни ҳайбат, бузургии Парвардигор ва азамати илоҳӣ бисёр сахт ва сангин аст. Савганд ба он зоти поке ки ҷони Муҳаммад дар ихтиёри ӯст ки дар осмон ба андозаи як ваҷаб ҳам ҷои холӣ вуҷуд надорад ки дар он ҷо фариштае сар ба саҷида нагузошта бошад ва машғули тасбиҳ ва ҳамди Аллоҳ набошад. Ҳазрати Паёмбар рӯ ба саҳобаҳо кард: гӯ ай умматони ман, қасам ба зоти он Худое ки ҷони Муҳаммад дар яди қудрат ва қабизаи қудрати Парвардигор аст, дар рӯи замин ва осмон як ваҷаб ҷое боқӣ намондааст ки фариштагон Парвардигорро саҷда накарда бошанд ё Парвардигорро ибодат накарда бошанд. Мурод ай и ки Парвардигор эҳтиёҷ ба тоату ибодати мо надорад. Ҳар як инсон тоату ибодат мекунад ба худша, ва агар намекунад ҳам дар ҳаққи худаш зулм мекунад ки дар охират Худованд дар ҳоли маҳшураш мекунад ки мега ай золим, ту дар ҳаққи худат дилат насӯхт, барои худат зулм кардӣ. Ҳар як ибодат касе мекунад барои худаш мекунад, ба манфиати худаш. Касе ки намекунад ӯ зулм бар нафси худаш мекунад. Ҳазрати Мусоро Худо суол кард: ай Мусо, оё барои ман коре кардӣ? Гуфт ки ай Парвардигор, ман барои ту ибодат мекунам, намоз мехонам, рӯза мегирам, закот метам, ҳаҷ мекунам. Худо гуфт инҳоро барои худат мекунӣ, ба манфиати худат мекунӣ, инҳо барои ман нестанд. Агар инҳоро ту накунӣ ман туро азоб мекунам, инҳоро ту мекунӣ аз азоби ман наҷот меёбӣ, инҳоро барои худат мекунӣ. Ҳазрати Мусо гуфт ай Парвардигоро, ман барои ту бояд чӣ корро анҷом медодам? Гуфт ба хотири ман шуда ҳеҷ олиме ай уммати Муҳаммада дӯст доштӣ ва дӯст медорӣ ва нақшаи дӯст доштан дорӣ? Яъне ки як олиме ки агар ба хотири Худо ӯро дӯст дошта шавад, Парвардигор аз ӯ банда чӣ кор мекардааст? Розӣ мешавад. Илм чӣ қадар фазилату чӣ қадар мартаба дорад. Олима ба хотири илмаш мега рӯзи қиёмат вақте ки як инсона ба сӯи дӯзах кашидаву бурда мешавад ва дар роҳ аз ӯ пурсиш мекунанд ки дар дунё ҳеҷ олима дӯст медоштӣ? Мега не, дӯст намедоштам. Мега дар суҳбати ҳеҷ олим шишта будӣ? Мега не, нашишта будам. Ягон олима кӯмак кардодӣ? Мега не, кӯмак накардам. Мега ягон дӯсте доштӣ ки ба ягон олим робитаву рафту омад дошта бошад? Мега не, надоштам. Мега ягон дӯсте доштӣ ки дар маҳфил ё ки дар як амри маъруфи як олим ё мутааллим шишта боша? Баъд тафаккур мекунад, мега ҳо, як дӯст доштем ки бисёри вақт масҷид мерафт ва меомад дар пеши ман суҳбат мекард ки имрӯз мулло ин сухана гуфт ё ана ӯ сухана гуфт. Парвардигор мега ба хотири ҳамун дӯстат ки дар суҳбати он олим шиштааст, ман тура раҳмату мағфират кардам. Илма фазилатша бибинед, эй мардум. Хушо ба ҳоли ин ҷамоате ки шабу рӯз дар таълими илм шиштагиянд. Иншааллоҳ инҳо ҳама аҳли ҷаннатанд. Худованд худ ваъда кардааст ки касе ки як олима ба хотири илм дӯст бидорад ё ки як олим як сухана бишнававу ба он амал кунад, ман барои ӯ воҷиб мекунам ҷаннатам. Иншааллоҳ ки ин аҳли масҷид ҳама аҳли чиянд? Аҳли ҷаннатанд. Неки баъзеҳо нифоқ доранд дар қалбӣ, вақте ки суханҳоро мешнаванд дар берун мебаранд, бо чандин сухану буҳтони дигар дар ӯ кӯш мекунанд, мардума дилсиёҳу хаста мекунанд. Онҳо бидонанд ва огоҳ бошанд ки онҳо аҳли дӯзах ҳастанд. Касе ки як олима агар мазамат ё мазмун бигирад, ба хотири чӣ? Ба хотири як сухане ки аз ҷониби Худо мега, вой бар ҳоли ӯ инсон ки ҷои ӯ ҷоҳай, ҷо ва бошишгоҳи ӯ дӯзах аст ки Худованд мега ба азоби сахттарин онро гирифтор мекунам. Ҳазрати Паёмбар дар як ҳадис чӣ мегӯяд ки алуламоу варасатул анбиё, олимҳо меросбари паёмбаро ҳастанд. Паёмбаро хос ба хотири дини якаву ягона онҳоро Худо фиристод ба рӯи кураи замин, то ки ин мардума аз торикии ҷаҳл ва аз торикии куфр ба рӯшноии нури дини ислом ҳидоят бикунанд. Ана ҳамин олимҳо ҳам пас айсари онҳо мерос фақат илма будан, то ки мардума ба роҳи рост даъват бикунанд. Касе ки таҳқир дар олим мекунад, таҳқир дар пайғамбар мекунад. Касе ки таҳқир дар пайғамбар мекунад, таҳқир дар дин мекунад. Касе ки таҳқир дар дин мекунад, таҳқир дар холиқ мекунад. Вой бар ҳоли ӯ инсон. Ва охири даъвона ан алҳамдулиллаҳи роббил оламин.